салом дӯстон, Барселонаро ба қаллобиҳои ҷиддӣ гунаҳгор мекунанд. Сухан дар мавриди кори Негреро меравад. Ин мавзӯъ дар Испания рӯзаи охир мавзӯи аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. Барселонаро ба он гунаҳгор мекунанд, ки гӯё даста ба корпуси доварон пора додааст, то онҳо бозиҳоро ба нафи Барселона ҳакамӣ кунанд, ба истилоҳ черес кунанд. Кори Барса айни замон дар суд қарор дорад. Дар бораи ҳамаи ин ба тартиб суҳбат мекунем. Аммо аввал лайки қиматбоҳои худро зери ин видео гузоред ва ҳатман ба канал обуна шавед. Мо мисли ҳар вақта сар мекунем. Лигаи чемпионҳо давом дорад ва ба наздикӣ хоҳем фаҳмид кадом дастҳо ба марҳилаи якчорниҳоӣ роҳ меёбанд. Манчестер Сити дар Этихад Лейпцигро пешвоз мегирад. Интер ба меҳмонӣ Порту меравад. Наполи интизори Айнтрахт аст. Ливерпул кӯшиш мекунад бар зидди Реал камбек кунад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ришарлисон аз мавқеи худ дар дастаи Тоттенхем розӣ нест. Бозӣ бразилӣ пас аз бозӣ бо Милан дар Лигаи чемпионҳо Рушод ишора кард, ки Конте бояд ӯро ба майдон ворид намояд. Дар Ювентус бошад аз бозии Душан Влахович қаноатманд нестанд. Норозгии Ришарлисон аз Тоттенхем ва қаноатманд набудани Ювентус аз Влахович метавонад дар авзанаи тобистона ба як трансфери ҷолиб борад. Ин гузариши Ришарлисон ба дастаи шаҳри Турин мебошад. Таъсири бозии Душан Влахович ба бозии хати ҳамлаи туриниё қариб ба 0 баробар шудааст. Ин футболбоз дар чанд бозӣ пойопай барои бозии на он қадар ҷолибаш аз тарафи мутахассисон баҳои паст гирифту мавриди танқиди мухлисон қарор дорад. Тобистони меомада ин бозингар бо эҳтимоли зиёд фурӯхта мешавад. Ришарлисон дар хати ҳамлаи Ювентус метавонад рақами 1 бошад. Он вақти бозиҳое ки Антонио Конте дар Тоттенхем ба футболбози бразилӣ намедиҳад, ӯ метавонад дар Италия онро пайдо кунад. Дар апрел бо Ришарлисон дар ин мавсим ҳодисаи хеле хандаовар рух дод. Ӯ дар ду бозии гуногун 2 гол зад ва пас аз ҳар ду голаш пироҳани худро ба дар намуд. Довар барои ин амал ба ӯ корти зард нишон доду пас аз тамошои ВАР ҳар дуи гол бекор шуданд. Арсенал дар авзанаи тобистона мехоҳад аз олмон бозингари Моил ба хати ҳамларо ба сафи худ ҷалб кунад. Сухан дар мавриди бозингари тезсуръати дастаи Байер Ливеркузен Муса Диаби меравад. Ӯ яке аз бозингарони беҳтарини дастаи Байер дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб меравад. То ҳамин дам бозингари мазкур дар ҳисобаш 8 гол ва 4 ассист дар Бундеслига дорад. Ӯ беҳтарин нишонзани дастаи худ буда, таъсираш ба бозӣ хеле зиёд аст. Ливеркузен таваҷҷӯҳи дастаи Арсенал ва клубҳои дигари машҳури аврупоиро ба ин бозингар медонад. Нархи Муса Диаби ҳам шӯхӣ нест. Ливеркузен барои ин футболбоз 100 миллион евро талаб мекунад. Хостгори асосии ин бозингар маъз дастаи шаҳри Лондон аст. Дар авзанаи зимистона аллакай таваҷҷӯҳи Арсенал ба Диаби расонаӣ шуда буд, аммо бо сабабҳои гуногун ин гузариш амалӣ нашуд. Арсенал дар авзанаи тобистона боз ба ин мавзӯъ бармегардад ва талоши худро барои харидани Диаби бештар месозад. Бозингари фаронсавӣ танҳо 23 сол дорад. Томас Тухел ба омӯхтани забони испанӣ таваҷҷӯҳи хос равон кардааст. Мақсади омӯхтани ин забон бояд маълум бошад. Ӯ дастҳои топи ин кишвар Реал ва Барселонаро таги чашм кардааст. Айни замон мутахассиси олмонӣ бекор аст. Ҷои охирини кори ӯ дастаи Челси буд. Аз он ҷо Тухел на он қадар хуб рафт. Боз вақтҳои охир гуфта мешавад, ки Тухел боз метавонад ба Челси баргардад. Аммо Томас забони испаниро беҳуда намеомӯзад. Англисиро беҳамин ҳам медонад ва ба Челси бо эҳтимоли зиёд бар намегардад. Аҷоиби кор дар он аст, ки дар сомонаҳо ва каналҳои вобаста ба ин ду даста ҳар якашон Тухелро ба тарафи худ мекашанд. Барселонагиҳо мегӯянд, ки Тухел ба хотири кор дар Каталония забони испанӣ омӯхта истодааст. Реалиҳо бошанд мегӯянд, ки Тухел аз кӯдакиаш мухлиси дастаи шаҳри Мадрид мебошад. Шояд омадани Тухел ба Реал Мадрид ба ҳақиқат наздиктар бошад. Ба ҳар сурат Анчелоти сину солаш ба ҷое расидааст ва барои ин ӯ метавонад ба нафақаи арзанда равад. Рафиқон, ман ҳамеша канали Утка Геймсро ба шумо тавсия медиҳам, зеро дар он ҷо шумо воқеан пул кор карда метавонед. Лигаи чемпионҳо ҳоло оғоз мешавад ва дар канали Утка Геймс шумо метавонед барои ин бозиҳо прогнозҳои ройгон гиред. Аз ин рӯ ба ссилка дар описания буда дароед ва ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Антонио Конте метавонад ба Италия баргардад. Дастаи Интер мехоҳад мутахассиси итолиёвиро ба сафи худ баргардонад. Антонио Конте буд, ки тавонист гегемонияи Ювентусро ба итмом расонад ва ӯ ин корро бо Интер карда буд. Пас он ҷангу ҷидоли анъанавӣ барои Конте ва ӯ аз даста рафт. Дар Тоттенхем кораш он қадар омад накарда истодааст. Ӯ дар мусоҳибааш ишора кард, ки дар ҳолати кунунӣ агар Тоттенхем дар топ 4 мавсимро ба анҷом расонад, ин баробар ба қаҳрамонӣ хоҳад буд. Ҳамчунин тибқи маълумотҳо бозингарони даста аз машқҳои
омодакунандаи Конте хастау бемадор шуданд ва мехоҳанд ҳарчи зудтар ӯ аз дастар равад. ба ҷои Конте бозингарони Тоттенхем мехоҳанд Почеттиноро дар маснади сармураббигӣ бубинанд. Тибқи хабарҳо рӯбарияти Тоттенхем нақшаи аз вазифа барканор кардани мутахассиси 53 соларо надоранд, вале худи ӯ дар даста хушбахт нест. Бозингарони хуб агар тобистон ба Тоттенхем наоянд, Антонио Конте аз тим меравад. Дар Интер аз кори Инзаги вақтҳои охир норозигӣ зиёд аст. Барои ин бозгашти Антонио ба шаҳри Милан эҳтимоли зиёд дорад. чӣ гуна ки медонед, Барселона ба он гунаҳгор мешавад ки гӯё ба дуварум пора додааст. Дастаи Реал Мадрид дар ин бора изҳорот додааст. Агар пурратар ба ин моҷаро таваҷҷӯҳ кунем, Негрера ин ноиби президенти доварони техникӣ дар Испания мебошад. Дар аризаи шикоятие ки дар суд аст, ба пиндошти ҳуқуқшиносон ягон далели кофие нест то дастаро гунаҳгор кунанд. Барселона метавонад имтиёзҳоро аз даст диҳад. холҳои тиллои айни замон барои Барселона чун обу ҳаво лозим ва зарур ҳастанд. Барса дар зинаи якум қарор дорад ва агар холҳои ин тимро гиранд, пас шояд қаҳрамонии дар дастдоштаро аз онҳо бидузданд. Аз ин кор Реал Мадрид хеле хурсанд мешавад. Мадридиё аллакай изҳороти расмии худро дар ин маврид чоп карданд ки дар он чунин омадааст. Реал Мадрид аз он ҳолати ба вуҷуд омада хеле нигарон буда барои барқарор шудани адолат омодааст то ба системаи судӣ кӯмак расонад. Президенти кунунии Барса Жоан Лапорта дар саҳифаи расмии худ қайд кард ки Барселона гунаҳгор нест. Ин танҳо як зиддияти дастаҷамъона бар муқобили даста мебошад ва мо ҳатман бегуноҳ будани Барсаро исбот мекунем. дар Суперлига Реал ва Барса якҷо бо Ла Лига мезаданд, аммо инҷо Реал бар муқобили Барса баромад. Ё Барса ба доварон пул дод то бозиҳои Реалро хушрӯй доварӣ кунанд. Дастаи Барселона бошад то ҳол дар ин бора ягон изҳороти расмӣ надодааст. ҳар навишта ва гуфта аз номи Барса метавонад бар муқобили клуб истифода шавад. Аз изҳороти Реал дар ин масъала на гармасту на хунук мутахассисони соҳаи ҳуқуқ мегӯянд, то одаме ки суди Барселона далелҳои ҷиддӣ дар даст надошта бошад, ягон гуноҳи Барса таздиқи худро пайдо намекунад. Чеҳрои асосии ин мавзӯъ собиқ роҳбарони Барселона Хосе Бартомеу ва Сандро Росел мебошанд. Барои ҳимояи Барса мо бояд қайд кунем ки дастаи каталонӣ расман хабар дода буд ки ба Негрера пул медиҳад. Ин маблағ ба хотири корҳои консултатсионӣ пардохт шуданд, вале дар Барселона бовар надоранд ки клуб танҳо барои тавсияҳо ба Негрера пул додааст. мақсади асосии ин кӯмак расонидан дар рафти бозиҳо мебошад. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.